ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд. мо дар арафаи моҳи шарифи рамазон қарор дорем. бо мақсади шарҳу изоҳи талабот, қоидаҳо ва он суннатҳое ки барои моҳи шарифи рамазон мушаххасу муайян шудааст, суҳбате дорем бо сархатиби масҷиди ҷомеи марказии шаҳри Панҷакен ба номи хоҷа муҳаммади башоро муҳаммад амин ғафуров. домони муҳтарам, нахуст мегӯфтед ки чанде пеш ҷаласаи шӯрои исломии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд ва дар он рӯзи оғози моҳи рамазон, иди саиди фитр ва дигар муқаррарот тасдиқ шуданд. дар ин бора таи маълумот медодед. ба номи худованди бахшандаи меҳрубон, пеш аз ҳама даргоҳи худованд шукр мекунем ба хотири ин ки мо ходимони дин ва мардуми намозгузор дар як осмони мусаффои ватанамон дар зери сулҳу суботи ки худованд барои мо додааст ибодати худро анҷом медиҳем ва зиндагӣ мекунем. шукргузор ҳастем бо пешвое ки бо саъю кӯшиши он кас ин неъматҳо бар мо насиб шудааст. ҳаққшон дуогӯ ҳастем. албатта ба наздикӣ маҷлиси маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон шуда гузашт ва дар он ҷо дар бораи моҳи шарифи рамазон, рӯзи дохил шуданаш 1 март аст, рӯзи шанбе, ва бегоҳаш рӯзи ҷумъа бегоҳӣ таровеҳ сар мешавад дар масҷидҳо. рӯзи шанбе бошад, ҳама даҳон бастагием. албатта ин рӯза як ибодатест ки умуман ибодат мешавад тафаккурӣ, молӣ ва ҷисмонӣ. мо гуфта метавонем ки ба қавли уламо ҳамин рӯза як ибодатест ки ҳам тафаккурӣ ҳасту, ҳам молӣ ҳасту, ҳам ҷисмонӣ аст. барои ин ки дар ин ҷо машаққати гуруснагию ташнагию, яъне шикасти шаҳвату ва баъзе амалҳои номашрӯъро нигаҳ доштан, риояи қонуни инро анҷом додан, ин ибодат мешавад. ва дар ибодати рӯза инсон ҳам маънавиёташ комил мешавад, ҳам ба қадри неъматҳои худо мерасад ва ҳам соҳиби савоби бисёре мешавад. муҳтарам домулло, ҳар сол аз тарафи масҷиди ҷомеи марказии шаҳри Панҷакен барои рӯзадорон тақвими моҳи шарифи рамазон дар асоси вақти шаҳри Панҷакен чоп мешавад. дар он ҳам рӯзҳо, соатҳои саҳархӯрӣ, ифтор, садақаи фитр, фидияи савм ва дигар муқаррарот пешбинӣ шудааст. лутфан ҳамин тақвимро каме шарҳ медодед. мардуми мо масалан аз аввали моҳи шарифи рамазон соати чанд саҳархӯриро қатъ кунанд ва соати чанд тақрибан ифтор шурӯъ мешавад ва тақрибан соатҳои намози таровеҳ ва дигар масъалаҳое ки дар ин тақвим дарҷ шудааст шарҳ медодед. марҳамат. ҳамасола мо тақвими моҳи шарифи рамазонро мураттаб мекунем такя ба маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон ки дар асоси мураттаб шудани тақвим аз маркази исломӣ фақат тафовуту фарқияташ нисбати дигар шаҳрҳо муқаррар шудааст ки ин аз шаҳри душанбе 5 дақиқа мо фарқ дорем. бинобар ҳамин тартиб мураттаб шудагӣ ҳаст. метавонанд ки аз тамоми ҷоҳо дастрас кунанд, аз масҷиди марказӣ ҳам омода гиранд ва дар ин ҷо рӯзи якумаш, рӯзи шанбе субҳи содиқ то 5:28, бегоҳ то 18:32 шом мураттаб шудагӣ аст. ва он тарафаша иншоаллоҳ дастрас мекунем ҳамун тақвимро тибқи ҳамин тақвими мураттаб шуда амал мекунем. барои ин ки мо ба маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон ки инро мураттаб тартиб додааст ҳамин дастур ки амал мекунем. ба хотири чи? ба хотири он ки ягон
тафриқаҳо баъзе нофаҳмиҳо байни мардум нашавад. ҳамчунин дар ҳамун ҷаласае ки барқарор шудагӣ буд, садақаи фитрро низ муқаррар кардан барои ҳар як кас 8 сомонӣ муқаррар шудааст. албатта моҳи шарифи рамазонро худованд барои рӯза доштан, яъне нахӯрдан, наошомидан, аз баъзе корҳои номашрӯъ дурӯғ гуфтан, фиреб додан, якдигарро озор додан, дигарҳо, инсоне ки рӯзадор ҳаст, ӯ бояд ки на фақат аз хӯрдану аз ошомидану аз шаҳват худро нигоҳ дорад, балки дурӯғгӯ дар моҳи шарифи рамазон дурӯғ нагӯяд, ё ин ки як мардум озорӣ накунад, суханчинӣ накунад, ё қасами дурӯғ нахӯрад, ҳаққи касиро нахӯрад. ҳама узваш бояд ки рӯзадор бошад. албатта худованд дар Қуръон мегӯяд ки юридуллоҳу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра, ва пайғамбарам ҳам гуфтанд ки яссиру ва ла туассиру ва башширу ва ла тунаффиру, яъне сабук гиред барои мардум ва вазнин нагиред. ҳамчунин фармоиши худованд аст ва ҳам фармоиши пайғамбарамо. калон касе ки масалан дар сафар ҳаст ё ин ки бемор аст, баъзе ҳолатҳои дигар ҳаст, онҳо метавонанд ки рӯзашонро хӯранд ва дар ҳангоми беморӣ, дар ҳангоми сафар ё ягон ҳолати дигар ба ки дигар чорае надоранд, рӯзашонро хӯранд. пас аз моҳи шарифи рамазон метавонанд ки як рӯз дигар, як рӯз ба як рӯз рӯзаи қазоӣ бидоранд. ва калон касоне ки масалан бемор ҳастанд, масалан бисёр мардумҳо бемории касалии қанд ҳастанд. ҳамун бемории касалии қанд ҳам чанд намуд дорад. баъзешон сабук ҳастанд, ононе ки мисол таблетка истифода мекунанд ё ки укол сӯзандору истифода мекунанд, онҳо метавонанд ки рӯзишона доранд ва ҳамун таблеткаю ё ин ки сӯзандоришона баъди ифтор истифода кунанд. домоло дар бораи сӯзандору баъзе машоих, баъзе уламо мегӯянд ки дар вақти моҳи шарифи рамазон истифодаи сӯзандору барои беморон рӯзаро намешиканад. ҳамин андешаро шумо чӣ хел шарҳ медиҳед? уламои ислом дар ин масъала мефармоянд ки он чизе ки аз гулӯ ба тариқи нӯшидан ё ин ки хӯрдан ё фурӯ бурдан воқеъ мешавад, рӯза мешиканад, ё ин ки аз махраҷ, аз дигар роҳ. лекин дар ин сурате ки сӯзандору, ин суратро ки рӯзаро дар сурате ки аз гулӯ ё аз махраҷ дохили вуҷуди инсон мешавад, ин сурат воқеъ намешавад. аз ҳамин лиҳоз мегӯянд ки сӯзандору истифода карданаш яъне ягон музир нест барои рӯза. масалан шумо гуфтед дар бораи бемории қанд, бале, онҳо ҳастанд ки бемории фишор доранд. дар ҳамин вақти рӯзадорӣ ҳамин бемориҳо хуруҷ кунад, оё он бемор метавонад аз ҳамин сӯзандорӣ истифода кунад? вақт аз оне ки агар бемориаш хуруҷ мекунад, дар натиҷаи рӯза доштан ба ӯ мушкилӣ мешавад, ӯ метавонад ки рӯзашро хӯрад ва агар баъди рамазон салоҳият дошта бошад рӯза медорад. агар баъзе бемориҳои масалан қандам ҳастанд, дигар бемориҳое ҳастанд ки меъда масалан дигар ё ин ки шайхи фонӣ ҳаст, мӯи сафеде ки барҷо мондааст ки онҳо рӯза дошта наметавонанд, хоб дар моҳи шарифи рамазон бошад ё баъди моҳи шарифи рамазон, бемориҳоне ки барои онҳо аз тарафи табибон супориш шуда ки барои онҳо яъне рӯза доштан ҷоиз нест, яъне музир аст, барои беморишона авҷ мегиронад. дар ин сурат онҳо фидя медиҳанд. фидяашро ҳамин маркази исломӣ муқаррар кардагӣ аст. 16 сомонӣ дар як моҳ мешавад, 480 сомонӣ. ин муқаррарот аз тарафи маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон, шӯрои уламои ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар шудааст ки дар ҳамон тақвиме ки дастрас мешавад дастон, дар ҳамон ҷо ҳамиш сабт шудааст, ҳамиш нишон дода шудааст. ва дар ҳамин моҳи шарифи рамазон дар баробари ибодат кардан, рӯза доштан, намоз хондан, инчунин як фарзияти дигари худоро ба ҷо оварданаш ба инсон савоби калон мегирад ки он закот аст. ки
дар ҳамин аз рамазони гузашта то ин рамазон ҳавлони ҳавл мегӯянд, кадом кисе ки агар соби закотро низ муқаррар кардагиянд 36,000 сомонӣ, аз 36,000 сомонӣ 900 сомонӣ бояд ки чикор кунанд, закотшонро бидиҳанд. домно дар бораи фитри рӯзаю закот, ҳамин садақаи фитри рӯза бояд ба киҳо дода шавад? бале, хоб ин садақаи закот ё ин садақаи фитро муқаррар шудагӣ дар Қуръон. худованд дар Қуръон мегӯяд ки иннама аъуду биллаҳи мин шайтони раҷим иннама садақоту лилфуқарои вал масакини вал амилина, 8 гурӯҳашро гуфтагиянд ҳаминҷа ба дар яъне аввал барои 8 гурӯҳи эҳтиёҷмандон ки дар Қуръон муқаррар шудагӣ аст. якумаш фақиру мискинҳо ҳастанд. Баъд кадом кисане ки умумвайро тақсим ҷамъ мекунанд закотро. Баъд баъзе даври пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам буд ки баъзе ғайридинҳои ислом буданд ки ба онҳо ҳам дода мешуд. бо баъзе инсонҳои қарздор ҳастанд, ибни сабил ҳаст, яъне ки ӯ мусофир аст, давлатманд асту омадааст чизе надорад, барои ӯ дода мешавад. ҳамин маблағҳои закоту садақаи фитро барои корҳои ободинам истифода карда мешавад ё на? акнун ҳамин мақсад аз закоту садақаи фитро барои масалан ободии масҷид ё ин ки масҷид сохтан ё як куфрук сохтан, ин чизҳо ҷоиз нест. ин ҳаққи ҳамун табақаи муайян аст. табақаи муайяне ки дар Қуръон худованд инро муқаррар кардааст, 8 гурӯҳ ҳастанд. ин барои ҳамонҳо. лекин кадом кисе ки мехоҳад ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон кори хайр кунад, хайр кунад, садақа кунад, ин истисно аз ин закоту садақаи фитр аст. иловагӣ худаш метавонад ки як мисол як дар моҳи шарифи Рамазон масалан агар кӯпрук месозад як ҷоба, дар ҳадиси пайғамбар омада кадом кисе ки як кӯпрук мешавад дар ҳамин дунё барои гузаштани мардум сабук мешавад кораш, худованд дар рӯзи қиёмат болои пули сирот гузаштан қадамҳои ӯро устувор мекунад. ё ин ки дигар хайру эҳсонҳое ки ҳар чи инсон метавонад агар дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон бештар амал кунад, агар иншоаллоҳ савобаш хеле зиёд аст, ба хотири ин ки дар ин моҳ ҳар рӯзаш муборак аст, ҳар шабаш қадрнок аст. махсусан шаби қадрро мубҳам кардагиянд. шабҳои тоқа и охири моҳи шарифи Рамазон масалан 19, 21, 23, 25, 27, 29 ҳамин дар ҳамин рӯзо гуфтем ибодати 83 соларо мегирад инсон дар як шаб. ё ин ки хайр кунад, ё ин ки як гурсна таом медиҳад, як дастёрӣ мекунад ё ободонӣ мекунад. ин ғайр аз ин чизҳои масрафҳои ғайри закоту ғайри садақаи фитр аст. домулло моҳи мубораки Рамазон соли равон ба аввалин моҳи баҳор рост омад, яъне оғози кишту кор аст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи кишвари сабз эълон шудааст. мо бояд то соли 2040 дар саросини мамлакат то 2 миллиард бех ниҳолҳо, гулбутаҳо, ҳама гуна сабзаҳоро шинонида сабз гардонем. оё мардии мо метавонанд дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон барои шинондани ниҳол, гулбутаҳо, сабзу хуррам гардонидани диёри бостониямон саҳм гузоранд? албатта ниҳол шинондан, дарахт шинондан, гулбутаҳо шинондан, ин ҳам як амали хеле хуб аст. махсусан агар дар моҳи шарифи Рамазон ин корҳо анҷом дода шавад, хеле аҷри калон мегиранд. то ҳатто дар як ҳадис омадааст ки кадом кисе ки як дарахт шинонда барои рушду нумӯи ӯ вақташро сарф карда он дарахт ба мева даромада бошад, кадом кисе ки аз он истифода мекунанд, мехӯранд, савобаш бар он мерасад. то ҳатто гуфта шудааст ки кадом кисе ки аз меваи ӯ агар ина дағал ҳам шавад дузида хӯрдам савоб мегиранд. то ҳатто агар гуфта мешавад ҳамун дарахт ки калон шуд
اگر کلام اگر نفهمیده همینو بریده روادم که شخصی که درخت شنونده است گویا که درخت بریده باشنم ثواب ختم میشدگی نیست. ثواب او صدقه جاریه به داخل میشود. همون سبز که کلام شده وای شد ثوابش بسیار کلان است، هم برای شنوننده، هم برای نگاه کننده و هم برای کسانی که استفاده میکنند. این بسیار عمل خوب است. البته با اقدام پیشوای ملت امروز ما در بعضی سفرهایی که در تاجیکستان داریم، در اطراف تاجیکستان اگر نگاه کنید، تاجیکستان عموما تغییر یافته یا حالت دیگر گرفته. تمام دشت و تپه ها تبدیل به باغ و راغ شده. برای این ما باید شکرگزار باشیم. ما اگر هر چی بیشتر حرکت کنیم که همون زمین های خالیگی انا کشت کنیم، درخت شنونیم، باغ کنیم، تا حتی زمین های نزدی حولیگی استفاده کردن نشه. پیغمبر ما در یک حدیث میگویند که زمین نزدی حولیگیت رو استفاده بر. اگر خودت استفاده برده نتونی، اگر یک برادری دیگر یا همسایه دیگر تا بده که اون استفاده برد که از زمین خالی نیستد. تا امروز پیشوای ملت میگویند که از یک زمین 3 بار 4 بار باید حاصل گیریم. اقل ما اینختر نتونیم هم اقل 2 مراتبه حرکت کرده گرفتن نکار. برای اینکه این ذخیره، این برکه است. پیغمبر ما گفتن احرسوا حرث فإن الحرث مبارکتون، یعنی همون در دهقانی کنید که در دهقانی برکات است. شاعر گفته است که به از ثنای عالم دهقان است که وحش و طیر را راحت رسان است. یعنی انسان وقتی که دهقان کشت میکند تا حتی نه فقط خودش، پرنده ها و مورچگان و چرندگان و همه از اون استفاده میکنند. این بسیار هم اجر ثواب میشد، هم دولت میشد، هم ذخیره میشد، هم مردم سیر میشوند. خرمی جان، نوروز یکی از جشنواره‌های قدیمی مردم اوریایی از جمله تاجیکان است. با اقدام پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان از سال 2009 به این جانب نوروز جشنواره بین المللی اعلان گردید. خب این سال هم ایام نوروز در ماه شریف رمضان تجلیل می شود. درباره گذاشتن دیگ‌های سومنک بعضی اختلاف‌ها هم جای دارند. شما چه اندیشه دارید؟ مردم می توانند در ماه شریف رمضان، در روزهایی که ما نوروز را تجلیل میکنیم، دیگ‌های سومنک گذارند، همون چاره‌بینی‌های ایدانه‌شان را برگزار سازند؟ البته عیدهای ملی نوروز و مهرگان اینها به یگان دین علاقه ندارند. اینا یک عیدهای بودند که نیاگان ما در همین عادت داشتن، همین عمل میکردن، یعنی سمولنگ میکردن، با دیگر نمودهای طعام بهاری و میپختند. مثلا در سمرقند وقتی که من دانشجو بودم اونجا ها بسیار هم مردم پنجکین هم مردم وادی زرفشان نوروزی میکردن، جشن میکردن. این یگان وایب دخل ندارد که نه دین اسلام تعلق دارد و نه وایب، یگان آمیزشی این چیز ندارد. این یک عید ملی است که تمام ملت با خودش یک عید دارد، اون را با رسم آیین خودش جشن میگیرند. این یگان مشکلی بر ما ایجاد نمیکنند، برعکس خیلی خرسندی است. یک مردم استراحت میکنند در همون روز، خرسند میشن. یگان مشکلاتی خاص مردی ما هست، خاص مردم ملی ما است. خرمی جان، در پایان برنامه من میخواستم که با اهل تجارت مراجعت میکرده، زیرا هر سال با فرارسی ماه شریف رمضان مردم از بالا رفتن نرخ‌ها هم سخن میگویند. در همین ایامی که ماه شریف رمضان آغاز می‌یابد، با اهل بازار، با تاجران چی مراجعت دارید؟ آنها باید نرخ‌ها رو چطور ارزان کنند که برای خود ثواب بگیرند؟ بله، تاجر هر یک انسان توسط عمل خودش میتونه جنت رو خرد یا اینکه صاحب دوزخ باشه. بنابر همین هر یک خود مثلا دهقان کاری خودش که میتواند که صاحب جنت شود. انا صاحب کارا تاجرا هم انا این گونه نباشند که
тоҷирҳоро фуҷҷор гуфтанд, яъне бадкор гуфтанд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ё ин ки дар ҳадиси дигар гуфтанд ки тоҷирҳо рӯзи қиёмат бо пайғамбарону бо сиддиқон чӣ мешаванд? ҳашр мешаванд. яъне ду гурӯҳ мешаванд тоҷирҳо. он тоҷирҳои баъзе дар ҳадис омадааст ки ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки баъзе инсонҳо мехоҳанд ки аз баъзе ҳолатҳо истифода карда, масалан имрӯз мардум ба талаботи хӯрданӣ меваҷоту дигар хӯрданиҳо дар моҳи шарифи рамазон вай ҳастанд, ниёз доранд, эҳтиёҷ мекунанд, аз ҳамин истифода бурда нархро боло мекунанд. агар ана худованд онҳоро дар маркази ҳамун дӯзах ҷой медодааст. ин дар ҳадис омадагиаст. лекин кадом тоҷире ки ҳаракат мекунад ки як савоб гирад дар моҳи шарифи рамазон, нархҳоро арзонтар кунад барои мардум, барои боло рафтани нарх, умуман дилаш қалбаш ба набошад. ҳамин чиз ҳама чиз вобаста ба нияти инсон аст. ҳар як тоҷир ният кунад ки иншоалло ман моҳи шарифи рамазон омадастем, ман як кор кунам ки ҳамин хӯрданиҳою меваҷотҳою дигар чизҳоро барои ҳамин мардуми рӯзадор арзон карда диҳам. яъне бо иловатан то ҳатто дар тарозу эҳтиёт шавед ки як анор, як себ кам надиҳед, агар тонед якта зиёд диҳед. ин хуб аст, ин аҷр аст. ҳамун якта зиёд додагии шумо шояд ба хотири ҳамин худо барои шумо ҷаннат диҳад. ташаккур. таманноҳои шуморо дар поёни барнома мехостам ба мардуми диёрамон бишнавем ки чӣ орзуи таманноҳо доред дар моҳи шарифи рамазон? албатта моҳи шарифи рамазон моҳи мустаҷоби дуо ҳаст. ҳар як инсон метавонад ки барои хотири худаш, фарзандонаш, баъзе масалан бемор доранд, баъзе мушкилот доранд, дар муҳоҷират ҳастанд, мо пайваста дар моҳи шарифи рамазон ё ин ки дар тамоми намозҳое ки дар масҷид гузаронида мешавад, дар ҳаққи мардуми кишвари мо ва мардуми тамоми дунё ҳамеша дуогӯя ҳастем ки сулҳу суботу тинҷи оромӣ асосаш ҳамин аст. ва дигараш ҳамин ки мани баҳори омода истодагӣ ва доимо дуо мекунем ки худованд ризқи мардум ба баракот диҳад, касбу кори кишоварзо ва соҳибкоро ба баракот диҳад. зеро ин ки аз ҳамин гуфтем сармозадагиҳою ғаладонагиҳои меваҷотҳо мардумамонро ба баракот гардонад ва ризқашон баракат диҳад, тинҷи оромӣ бошад. ҳаққи ҳамун ҷавоное ки фарзандоне ки имрӯз хизмати ҳарбӣ ба рафта истоданд ва ватана муҳофизат карда истоданд, доимо дуо мекунем. ҳаққи он хоҳар барои дар муҳоҷират ҳастанд, барои талаби илм, баъзеҳо олмон бара фарзандо хондаст, тойба хонда истоданд, дигар ҷоҳо ҳамашумо дуогӯ ҳастем. ҳаққи пешвои миллатамо, раиси вилоятамо ва ҳаққи раиси шаҳрамо ва пешвоёба ҳамеша дуогӯ ҳастем ки ҳамеша саломат бошанду пешравии корҳояшон ки барои хизмати халқ аст, барои тинҷии оромии халқ аст, барои ин ки мардум гурусна намонанд, шабу рӯз заҳмат мекашанд, дуогӯ ҳастем. худованд саодати дунё ва охиратро барои ҳамаи мову шумо насиб гардонад. домони муҳтарам, барои як суҳбати хеле пурмуҳтаво дар марномаи мусоҳибаи рӯзи телевизиони Симои шаҳри Панҷакен бароятон арзи сипос мекунам ва умедвор мешавам ки моҳи шарифи рамазон воқеан барои мардуми диёри мо ва кишвари зебои Тоҷикистон як моҳи хеле бобаракат, моҳе мешавад ки ҳамеша моро пеш аз ҳама ба сулҳ, амният, ободии хонадонҳо ва кишвари азизамон ҳидоят хоҳад кард. саломату сарбаланд бошед.